ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаамонро аз омода кардани субҳона сар мекунем. имрӯз рӯзи якшанбе аст ва тасмим гирифтам ки барои фарзандо як субҳонаи хонагӣ омода кунам. имрӯз якҷоя оладьи тайёр мекунем ва барои шумо аз аввал то ба охир навор кардам. марҳамат тамошо кунед, дастгириро фаромӯш накунед. оладьиро ман аз смеси тайёри аз магазин харидорӣ кардагӣ омода мекунам. барои тайёр кардани оладьи танҳо кефир лозим аст ва равғани растанӣ, лекин ман ҳам тухм илова кардам ва ҳам равған кати кефир. ана ҳамин гуна смеси тайёр беҳад қулай аст. метавонед аз магазинҳои магнит ва пятёрка харидорӣ кунед. ин гуна смесҳоро барои пирог, барои маффин, кекс ман аз валберисам харидорӣ мекунам. нархи дастрас катӣ. то омода кардани субҳона мехостам ҳамроҳи шумо оиди кор дар ширкати атомӣ суҳбат кунам. чӣ хеле ки ҳамагон медонед, ман айни ҳол дар ширкати атомӣ кор ва фаъолият мекунам. ширкати атомӣ беҳад ширкати хуб аст. ширкате ки маркетинг плани честне дорад. яъне маркетинг плане ки маошҳо тақсим намешавад, баллҳои шахсиятон намесӯзад. метавонед дар ин ширкат ғайри кор кардан маҳсулотҳои босифатро ба даст оред. ба монанди хемухем, нони, женшень. хемухем дар тамоми ҷаҳон эътироф шудагӣ, яъне бестселлери фурӯшҳо шудагӣ дар ин ширкат ва дар тамоми ҷаҳон. барои чӣ маҳз хемухем, женшень ва нони? барои он ки хемухем барои тоза кардани хун, барои тоза кардани лимфаҳо, барои бартараф кардани инфексияҳои организм. хулоса оддӣ карда фаҳмонем, хемухем узвҳое ки вазифаи худашонро иҷро намекунанд ба кор медарорад. барои заказ кардан, барои бо мо ҳамкорӣ кардан ба рақамҳои рӯи экран нависед. шуморо ба командаи худам ба номнавис мекунем ва якҷоя ҳамкорӣ мекунем. аз ҳамин гуна оладьиҳои аппетитне мешаванд, иштиҳоовар. духтаро ин варени мураббо клубника кати, клубника, нектарин ва слива кати, олу кати яъне. ана духтаро беҳад варении маззаи необычный дорад. мураббои беҳад болаззат. инаш бошад духтаро себ, абрикос ва лимон кати. инам аҷоиб маззаи беҳад форам дорад, монанди асал. чӣ хеле ки дар влогҳои гузашта гуфтагӣ будам, ман барои худам ва барои наздиконам хемухем заказ кардагӣ ҳастам. дар як рӯз 2 маротибагӣ истеъмол мекунам. беҳад чизи фоидаовар аст. аз гиёҳҳои табиӣ сохта шудагӣ барои тоза кардани организм. барои мустаҳкам кардани иммунитет ҳама тарафа фоидаовар аст.
духтарои азиз, имрӯз баҳри шумо маҳсулотҳои бо сифати ширкати Атомиро пешкаш менамоям. ин коробкаҳо ва аҳамият надиҳед. Коробкаҳо аз ҳисоби чипа чақшудагӣ барои он ки аз худи Корея ба ман равон карданд. склати Новосибирск ба аз Новосибирск Барнаул ба аз Барнаул то хонаи моято Медногорска равона кардам. Ба ҳамин хотир пачақшудагӣ дар дохили упаковкаи почта. инҷо Гинко наторо баҳри шумо пешкаш мекунам. Гинко нато ин як биологически активный добавка барои асаб. вақте ки асабӣ мешавад, лёгкий амнезия яъне фаромӯшхотирӣ мешавад, аз ана ҳамин истеъмол кунед. пешгирии амнезия аст духтаро. ба ҳаматон тавсия медиҳам. ин ягон зарар намебиёрад. аз гиёҳҳо сохташудагӣ, аз растаниҳои натуралӣ сохташудагӣ. марҳамат, нархаш 2800 рубл духтаро. ана ин бошад ин бестселлери ширкати Атоми, яке аз бестселлерҳои ширкати Атоми. ин турмацин мебошад духтаро. Турмацин аз дарди пойҳо, зонуҳо, буғумҳо, аз миён дард, аз ҳамаи чӣ барои шумо шифо мебахшад. ин биологически активный добавка барои организми шумо, барои шумо ягон зарра зарар надорад. фоида дораду зарар нест. ина бинед, ин таблетка ду намуд аст духтаро. ҳозир ман мекушам, нишон медиҳам. дай мне ножницы. нет. духтарои азиз, тарзи истеъмол карданаш чӣ хеле ки мебинед, дар дохили блистер ду намуд таблетка аст. ду донагӣ истеъмол мекунед. дутта саҳарӣ, дутта бегоҳӣ, яъне коричневиша саҳарӣ дуттогӣ, сафедаша бегоҳӣ дуттогӣ. ва пас аз 10-15 рӯз аллакай результата мебинед ки дардҳо нест мешаванд. барои заказ ба рақамҳои рӯи экран нависед. ин маҳсулотҳо аз худи Корея равона карда мешавад. заказ аз 15 то 45 рӯза мешавад духтаро. инҷо барои хӯроки нисфирӯзӣ котлет омода кардем аз филеи гарбуша, яъне котлети моҳигӣ без ягон гарнир. ҳам котлет кардем, ҳам котлети мурғӣ тайёр кардем. ва баъди обед кардан фарзандо кати прогулка баромадем ва прогулкаро ҳам барои шумо навор кардам. прогулка баромадем кати фарзандо. Девчонки, идемте. Аккуратно. Маш, идем. Да. Большая дорога. Нет, мам. Мы через длинную дорогу или через короткую? Через короткую. А почему качели убрали? Не знаю. Мам, там была собачка, которая ты на мне решила ее. Кто мой? Мама! Покажи, как она. Ой, смотри, сейчас начинаю. инҷо келинакам то омадани мо ана ҳамин хел булочкаҳои болаззат тайёр кардааст.
влоги имрӯзаи мо ҳам ба охир мерасад. то наворҳои оянда, худо нигаҳбони мову шумо бошад.